Ассалому алейкум атану таҷикони ёлам. Боз як қиссаро хондам. Дар ин қисса мегӯяд, ки як марди боғбоне ба назди пайғамбар салам барои пайғамбар салам ангур овард, туҳфа овард. Пайғамбар салам табассум карданд ва гирифтан ангурро хӯрданд ва ба он мард раҳмат гуфтанд, миннатдорӣ карданд. Яке ба соҳибиё пешниҳод накарданд, ангурро надоданд ки хӯранд. Баъд ки аз он ҷо омаданд, ӯ ангурбон хушҳол шуда баромада рафт. Вақте ки баромада омаданд, соҳибиё аз пайғамбар салам пурсон карданд: чаро шумо ангурро хӯрдем ва мо накардем, ба мо надодем, моро таклиф накардем, ки мо ангур хӯрем. Пайғамбар салом гуфтанд, ки ангур турш буд, барои ҳамин нахостам, ки шумо хӯреду ба он мисол айбашро мабодо гӯед. Ман ҳамин айбро пинҳон кардам. Туҳфаро ин дар бобати туҳфа меравад. Вақте касе ки ба мо пешниҳод мекунад чизро барои хӯрдан ё ки туҳфа кардан, туҳфае агар ки арзонам бошад, мисол ки бо нарх чӣ мегӯянд ночизем харидагӣ бошад, бояд ки гирему раҳмат гӯем. Туҳфаам ки маъқул нашуд ба инсон, бояд гирем, барои ки туҳфа кунед. Гуфтаги пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллям ки аз Имом Тирмизӣ ки туҳфа кунед, туҳфа кардан меҳрро зиёд мекунад. ва табассум кардан инчунин дар рӯи бародар ин садақа аст, дар рӯи хоҳар иншоалло табассум бояд кунем. Доим табассум кардан ин садақа аст. Як табассум мекунем, ку садақа мегирем иншоалло. Ва бинед ки туруш будани ангурро пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллям баён кардан, гуфтанд ки хело раҳмат миннатдорӣ кардану ба соҳибиё фармуданд, ки туҳфае ки қиматаш паст бошад, бояд ки нагӯем ки қиматаш паст. Ҳамин урусҳо дар як гап аст, ку самое главное мегӯянд внимание. Аз ҳама он ки одам диққат диҳад, аҳамият диҳад ба одам, ин аст асос. Лекин ин гапи мисол халқи миллати рӯз. Аммо дар ҳадис пайғамбар омадаги аст, ки туҳфа кунед, туҳфа меҳру муҳаббатро зиёд мекунад. туҳфа кардан меҳри инсонро ба инсон чӣ мекунад? Зиёд мегардонад. хурсанд мешавад инсон. ҳаста туҳфа арзон аст, қимат аст, чӣ гуна ки набошад, инсон ният. Лекин ин ман барои туҳфа тайёр кардам, ин барои туҳфа ё ки падарка, чӣ қадar инсон хурсанд мешавад. Ҳамон ангурам барои пайғамбар салам туҳфа овардагӣ буданд. Ҳамон ангурбон ки тияну мисол ки хӯрану хурсанд шаванд. Ин ин қисса. Лекин табассум кардан дар рӯи бародар, рӯи хоҳар, ин садақа аст. Табассум кардан, сухани хуб гуфтанам садақа аст. бале, садақое ки бе сум, бе пулу, бе ҳечи, мира мо метавонем ки ҳар рӯз бо инсонҳо чӣ кунем? Сухани хуб гӯем, табассум кунем дар рӯи хоҳар, дар рӯи бародар. Баъд нисбати чиз, касе ба касе озор надиҳад, инам як амали хуб аст. Инам амали некам хуб аст, ки дар ҳадиси соҳиҳ Бухорӣ омадаги аст, ки мусалмони воқеӣ касе аст, ки аз сухани ӯ, аз рафтори ӯ, аз кирдори ӯ, аз ҳаракати ӯ, аз чӣ мегӯянд нигоҳи ӯ касе дигар озор намеёбад. бале, нигоҳам фарқ мекунад. Мисол нигоҳ, инсони нигоҳ мекунад, одам аз нигоҳаш метарсад. Мегӯяд охе нигоҳ кардӣ, ман тарсидам. Ана нигоҳи ғайриинсонӣ аст. барои ҳамин ҳамватони азиз, кӯшиш кунем, ки сухани хуб гӯем, муомалаи хуб гӯем. ба сухани нохуш бояд ки сукут кунем. Суханое ки нохуше, ки касе ба мо мегӯяд, касе ки ба мо дар менависанд комментарӣ, бояд ки ман сукут кунам, бояд ки гапе нагӯям, чунки ин дини ислом аз ман иҷозат ба ман иҷозат наметиҳад. Дини ислом ба ман мегӯяд, ки ту бояд ки мусалмони воқеӣ бошӣ, бояд ки муомалаи хуб кунӣ, рафтори хуб кунӣ, бояд худатро хуб нишон диҳӣ. Пайғамбар гуфтаги намуна шавем. Мо бояд намуна шавем. Мо мусалмонон, мо халқи тоҷик бояд дар дигар миллатҳои рӯи олам бояд намуна бошем. бинед ки ман 5 сол дар Судан хондам, вақте ки хайрхоҳ карданда чӣ гуфта мара ҳамон документи қабул мекардагӣ? Гуфт, ки 5 сол мо аз паси ту назорат кардем, ту беҳтарин донишҷӯ дар инҷа ҳисобида мешавӣ, ту ҳамаи тоҷикистониёро биёрӣ, мисли ту агар муомала хуб дошта бошанд, рафтори хуб дошта бошанд, мо ҳамаашро қабул мекунем дар донишгоҳамон. ин гап ҳамин хел одам аз пич хуш намеояд ку. То мегӯянд ку шамол нахеза барги дарахт намеҷунбад. Хаста дар 5 соле ки ман дар оҷо хондам, онҳо диданд ки чӣ қадar ман киҷо мерам, аз киҷо меом. дар 5 сол ман ҳам донишгоҳ хондам рӯз то нисфи рӯзӣ. Пас аз нисфи рӯзӣ рафтам ҳавои гарм мешад. Моро судониё гуфта буданд, ки аз соати 1 то 5 ҷана барои ин ки офтоб мезанад, гарми офтоб мезанад. Ва мо аз дарс мебаромадем, намози пешина хона мерафтем, абед мекардем, дар комнатаҳомон, ҳуҷраҳомон даромада дам мегирифтем, истироҳат мекардем. баъд аср хонда бо мебаромадем, дарс мерафтем. Ман баъди аср мерафтам дарсҳои иловагӣ, англиси курс мерафтам, дар оҷа компютери, дар оҷа таълим гирифтам, аставонӣ, овозӣ. мегӯям шумо дар кумамана, ки вақт мегӯянд арабо, ки мисли шамшер аст. Назадӣ мезанад туя. Вақт аз дар медарояд, аз тиреза мебарояд.
ҳамон обозӣ кардагӣ дар ҳамон Судани рехтагӣ меки дар хонаи духтари Тағоим рафтем, дар дарёи Вахш. Қадирқоа духтари Худормадӣ духтари Тағоим зиндагӣ мекард. Дар дарёи Вахш обозӣ кардам. Обозӣ карда рафтам, хостам ба тарафи рост гардам ки таги об шидам. Баъд аз об худам вай кардам ба амри Аллоҳ таоло, баромадам, наҷот додам худам ба ёри Худованд. Бачаҳако, духтарҳо давидан омаданд ки ва апа мо хӯ кардем шуморо об бурд. Камтар дигар рӯзтар мерафтӣ, гирдоб буд, мегирифт шуморо мебурд. Обозӣ карданам инам ҳунар аст, касб аст. Бале, асбдавониям касб аст. Пайғамбар дар ҳадисшон омадаги ку кӯдакотона тирпаронӣ, оббозӣ ва ассавориро омӯзонед гуфтагиат. Ба кӯдаконмон бояд омӯзонем оббозӣ, ассаворӣ ва тирпаронӣ. Ман духтарчам айни оббозӣ ҳаминҷа ба Син буд, роиш мекардам, да майдакиш оббозиро гирифтагия. Ассавориам дар ин шаҳри мо аст, будам ёд гирифтагия ассавориро. Тирпаронӣ не ёлӣ, як тирпаронӣ дар ҷойи мо оли чӣ накардем, чӣ кардаги нестем, лекин тирпаронӣ асос барои бачаҳо ҳаста. Духтарҳом хай ёд гиранд, боқӣ надоранд, лекин ба фарзандотон гуфтагия. Дар ҳадис пайғамбар омадаги ки тирпаронӣ, оббозӣ ва саворагиро нишон диҳанд. Ассавория, мошинсавория мисол, самолёт, лётчикия мисол, саворагиро ёд диҳем гуфтагия. Хоб, поделиться, подписаться ва лайк кунӣ фаромӯш накунед. Миннатдорам аз шумо.